пайраҳаи борик ва махуфи кӯҳӣ барои сокинони деҳаи Ширговат ва мардуми корафтода дар ноҳияи Дарвоз ягона василаи иртибот боқӣ мондааст. роҳи мошингарди Душанбе хоруғ хароб аст. бо ғарқ шудани қайиқи наҷотбахшон бо 6 сарнишин ва ҳалокати 3 нафари онҳо бо шумули як кӯдаки 10 сола ҳаракати қайиқҳо низ мамнӯъ шуд. мардуми деҳаи Ширговат пайраҳаи кӯҳии бобоиро андаке тармим карда, мисли 10 солаҳо пеш аз тариқи он убуру мурур мекунанд. чанд рӯз шуд ки мардум бо роҳи қадимае ки дар ҳамин деҳа аз овринг меганам, ина овринг қатиб буд, ҳамун роҳ қатибо чиз таъмирш кардем ва роҳи одамгузар барқарор шуд. ҳозир одамо аз ин тараф ба он тараф бо воситаи ҳамин роҳ рафт омад кардесанд. ин пайраҳаи кӯҳӣ ки қуллаи он дар 400 метр баландӣ ҷойгир аст, дар ҷониби деҳаи Ширговат хеле ваҳим ва мушкилгузар аст. агар кӯҳистонӣ бошӣ мушкил нест. ягон шаҳрҳои калон бё кам ки ёрдам мекунанд, ба шумо меан касеро мушкил боша ёрдаме ки мегузаронанд. мардуми деҳаи Ширговат ва деҳоти атрофи он агар ба Кӯлоб, Қурғонтепа ва ё Душанбе сафар дошта бошанд, маҷбуранд ки ин пайраҳаро убур кунанд. ҳатто мақомот ва созмонҳои кӯмакрасон иҷборан аз тариқи ин роҳи хавфнок ба мардуми селзада кӯмак мерасонанд. 4 нуқтаи ёрии аввал ва ёрии равоншиносиро кушода истодаем, кушодем албатта, ва имрӯз ҳамаи таҷҳизотҳое ки овардагием аз сабаби набудани нақлиёт ва набудани роҳ мо пиёда ҳама инро ба пуштсора кашонда овардем ва нуқтаҳои бовари худамон, нуқтаҳои ҳамон ёрии аввал ва равоншиносиамонро аз таҷҳизотҳо таъмин мекунем. ин пайраҳаи кӯҳӣ ки имрӯз барои кӯмаки мардуми офатзадаи деҳаи Ширговат ба кор омадааст, дар гузашта роҳи наҷот ва пешбурди зиндагии мардуми минтақа буд. талаба бим аммаи хару گاو بزر و همه میمان میرفتن، همه سعادت هم زی میمان میرفتن، همه خطیراش و آدم ها و خراش و بار خرانی با جر میشین و چه میرفتن، نمیتونستن چو گرفتن بیا و بره نه کردم نمتری میرفت ای بای گندم بای کولا با بچه جزم یا مرکاب پشت میکردن یا گود برای گندم میرفتن از کولاب گندم پشت میکردن. роҳи мошингард аз тариқи Ширговат дар соли 1961 бунёд шуд. мардуми деҳа аз мушкилу ҳаводиси ин пайраҳаи кӯҳӣ озод гашт, аммо бо гузашти 56 сол роҳе ки тақрибан ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буд, ба роҳи наҷоти мардуми ин минтақа табдил шуд.